ҳамлагири дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Истиқлоли Душанбе Амадони Камолов дар мавсими нави футбол дар раиси дастаи Гулгӯҳари Эрон ҳунарнамоӣ мекунад. Гулгӯҳар аз шаҳри Сирҷон буда дар Лигаи бартари Эрон бозӣ мекунад. аз таъсиси ин даста 28 сол гузаштааст ва дар мавсими футболи соли 2017-18 дар Лигаи Озодагон пирӯз шуд ва ба Лигаи бартар гузашт. Гулгӯҳар ҳоло баъди 15 давр соҳиби 21 имтиёз аст ва дар зинаи панҷум қарор дорад. барои ба ҳайати худ ҷалб кардани бозигири 21 солаи Тоҷикистон Амадони Камолов дастаҳои зиёде аз Осиё, хусон аз Ӯзбекистону Эрон мубориза бурданд. дар натиҷа Амадони Гулгӯҳарро ихтиёр кард ва бо ин даста ба муддати 2.5 сол шартнома ба имзо расонид. Амадони Камолов қаблан дар ҳайати дастаҳои Локомотив Помир, Истиқлоли Душанбе, Райо Махадаондаи Испания, Паракуелоси Антамираи Испания бозӣ карда аз соли 2023 ба ҳайати Истиқлол баргашт ва 27 бозӣ гузаронида 8 гол зад. ӯ ба ҳайати дастаҳои мунтахаби 30 соли гуногуни Тоҷикистон ҷалб шуда шарафи Тоҷикистонро ҳимоя кардааст. Амадони дар ҳайати асосии дастаи мунтахаби мамлакат 4 вохӯрӣ гузаронида ба дарвозаи ҳарифон 2 тӯб ҳам задааст. аз рӯи фарзаи Трансфермаркт арзиши ин бозингар ба 600 000 евро баробар аст. ӯ аз дастаи Истиқлол ба ҳайси футболбози озод ба Гулгӯҳар гузашт. Амадони дуюмин бозигар аст ки дар Лигаи бартари Эронӣ аз Тоҷикистон бозӣ мекунад. дар ин лига футболбози дигари мо Ваҳдат Ҳанонов ҳам дар ҳайати сипоҳон ҳунарнамоӣ дорад.